салом дӯстон, ин аст барномаи ҳафтаинаи мо шабака. Ҳафтаи гузашта дар шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ хабарҳо буданд? Нурмагомедови тоҷик Нурулло Алиев дар Амрико баромад мекунад. Репсарон Мастер Исмаил сафири Ла Лига дар Тоҷикистон гардид. Фирӯза Ҳафизова ба духтари 7-солааш дар Инстаграм саҳифа кушод. Фелдшере, ки дар интернет машҳур шуда буд, ба манзили наваш кӯчид. Ин ва дигар хабарҳо дар шабака. Репсарон Мастер Исмаил сафири Ла Лига дар Тоҷикистон интихоб шуд. Ла Лига лигаи олии футболи Испания мебошад ва вазифаи сафир ё намоянда дар он аст, ки робитаву дӯстии Ла Лигаро бо ҷомеаи футболи Тоҷикистон мустаҳкам кунад. Ба вазифаи сафири Ла Лига якчанд номзадҳо пешниҳод шуда буданд. Яке аз сабабҳои интихоби маҳз Мастер Исмаил аз ҷониби испаниҳо дар он аст, ки овозхон хеле хуб ба бозии футбол сарфаҳм рафта, мухлиси ашадии тими Барселона аст ва дар вақтҳои холӣ бо дӯстонаш худаш ҳам футболбозӣ мекунад. Зулайхо Мамадшоева бо истораи узбек Озода клипи якҷоя сабт карданд. Ӯ барои ин кор ба Тошканд рафт. Сарояндаро продюсер Беҳрӯз Зеваров ҳамроҳӣ мекунад. Пеш аз Тошканд онҳо ба Дубай сафар доштанд ва имрӯзҳо бошад, онҳо дар Москванд. «Бе ту чароғҳо ҳама хомӯш аст», мегӯяд фарангиси дунё дар суруди нави худ. Шоми дирӯз сароянда клип ба ин сурудашро нашр кард. «Бе ту чароғҳо ҳама хомӯшанд, хуршедҳо зиёд духтарчаи Фирӯза Ҳафизова соҳиби саҳифа дар Инстаграм шуд. Сароянда пеш аз ин духтари 7-солаашро бисёр навор гирифта ба саҳифаи худаш мегузошт ва Асмоаи хурдакак маҳбуби бисёриҳо шуда буд. Дар муддати кӯтоҳ ба саҳифаи нави Асмоа 1300 нафар обуна шуданд. То ҳоли ҳозир Асмоа 28 аксу видеои худро гузоштааст. Зиндагии духтари тоҷик дар Малайзия. Начандон пеш дар Инстаграм тоҷик духтари сатрпӯш саҳифае кушода буд. Хосият Қурбонова, ки ӯро ҳамчун Иман Айсат мешиносанд, дар саҳифааш аз ҳаёташ дар Малайзия нақл мекунад. Ӯро аллакай 13 000 обуначӣ пайгирӣ мекунанд. Дар саҳифаи худ блогер қайд мекунад, ки қолаби одатшуда ё ба истилоҳ стереотипҳои мавҷуд бударо оиди духтарони ҳиҷобпӯш мешиканад. Дар наворҳо ӯ хеле озод мебошад. Агар бархе аз истифодабарандагон ӯро дастгирӣ намуда, ҳамеша суханони хуб менависанд, ҳастанд онҳое, ки ба кори ӯ норозигӣ баён мекунанд. Чӣ гуна духтарони тоҷик ҳусни зебо месозанд? Визажисти шинохта аз Душанбе Ланиша мусоҳибаи калон дод. Ин хонум ҳусну имиҷи бисёре аз истораҳои тоҷикро меофарад ва малакаи хеле олӣ низ дорад. Ба гуфтааш, ӯ дар муддати 12 соат 24 нафарро оро додааст. Наверное, я была первой, кто начал мейкап здесь, в Таджикистане, потому что раньше все очень большое значение придавали именно голове, прическам и так далее, но почему-то на лицо никто не обращал внимания. А сейчас стало визажистов настолько много, что просто, перейдя дорогу, можно наткнуться на салон. Ба гуфтаи Ланиша, солҳои охир рақобат миёни визажистону офарандагони зебогӣ зиёд шудааст. Хонум ҳамчунин оид ба аҳамияти зебогӣ изҳори назар кард. Чӣ гуна зебогӣ метавонад ҳаёти духтарро тағйир диҳад? Мусоҳибаро ҳатман тамошо кунед. Видеои деринтизор барои мухлисони Ҷурабек Муродов. Шукри Худо, падарам дар зиндагӣ устод. Бо чунин матн Ҷонибек Муродов навореро дар Инстаграм партофт. Дар он устод Ҷурабек Муродов бо овози зинда суруд сароида дутор менавозад. Аз рӯи навор бармеояд, ки гирду атрофи ӯ чандин нафар ҷамъ омада бо диққат баромади ӯро тамошо мекарданд. خواهی که تو را که تاج بر سر گیرم دستی همه بوس خاکی پای همه باش خداوندا ببخشات گناهم. муваффақиятҳои ҷавонтарин мусиқачиҳои тоҷик дар Тоҷикистон начандон пеш як дастаи нав баромада буд, ки номаш Little Days мебошад. Дар он се наврас Ариана, Томирис ва Беҳрӯз дар жанрҳои муосири эстрадӣ суруд меофаранд. California with my toes in the sand, used to
sleeves and my sweater. Let's have an adventure. Нурмагомедови тоҷик Нурулло Алиев дар Амрико баромад хоҳад кард. Варзишгари ҷавон тасмим гирифтааст, ки соли оянда барои тамрин ва ҳунарнамоӣ ба Иёлоти Муттаҳида биравад. Нурулло фаъолияти касбии худро ба наздикӣ, яъне аз соли 2018 оғоз кардааст. Дар ин муддат ӯ 5 баромад доштааст ва ҳамаи онҳо ба фоидаи варзишгари тоҷик хотима ёфтанд. Аз сабаби монандӣ ба Ҳабиб Нурмагомедов ӯро лақаби Нурмагомедови тоҷик доданд. фелдшере, ки дар интернет машҳур шуда буд, ба хонаи нав кӯчид. Муҳаммад Ҳусейнов дар аввали пайдо шудани коронавирус дар Тоҷикистон бо муроҷиате баромада буд. Дар видео дар саҳифаи худ ӯ аз номардии духтурон менолид, ки онҳо аз тарс корро тарк карданд. ин навор ӯро машҳур кард ва Муҳаммад бо президент вохӯрӣ дошт. Раисҷумҳур ба фелдшер хонаи дуҳуҷрага ваъда кард ва ҳафтаи гузашта ӯ бо оилааш ба манзили нав кӯчиданд. хона дар кӯчаи Ҳувайдуллоеви пойтахт дар наздикии прокуратураи генералӣ қарор дорад. қаблан Ҳусейнов дар теппаҳои ноҳияи Шоҳмансур дар хонаи типи барак зиндагӣ мекард. дӯстон, ин буданд он хабарҳои ҷолибе, ки мо барои шумо гирд овардем. Хайр, бо мо бимонед.